خدمت حاضر بازی ختم میگذره. او خدمتایی که ما کردیم او وقت خدمت دیگه بود. شو که پیش پدر و مادر دور وطنهای مردم همین خیلی گم همین خدمت با یک سری بلند خدمت کرده اومدیم با من با حاضر. ما هم میخوایم که همین جوان مردو یا همین حاضر روا خدمت کنن. جوانانی که خدمت кардагиянд уже зиндаги худро пеш бурда метавонанд. Они научатся чистить картошку, там убираться, элементарные вещи, ну, нужные. Шить главное, убираться, чистить. Стирать, ухаживать за собой. Это очень важно. Акаймана в хизмат когда омадагай, да, есть трудности, но не такие уж. Мальчик перетерпит. Назар муха амики бачора маҷбурӣ набаранда ба хоҳиши худшон бираванд. Мисол зулм накунанд, ҳамун диққати ҳамонро ҷалб кунанд ки ҳар як мард шуҷоъона бирава хизмати модар ватана бикунад. Вай Россия унҷа мисол ҳар моҳ чишон метаванд, маошшон метаванд, маблағ метаванд, во мераванд хизмат мекунанд. Ҳамин хеле ҷалб кунанд ҷавононро, чем аю ки мегирезанд Россия мераванд, дар ҳамин ватани худмон хизмат кунанд, ҳам пулшона мегиранд, ҳам ҳифзи ватан мекунанд. барои хизмат яъне ягон барномарезӣ шавад, фарз кардем барномаи телевизионӣ бошад ё ки ягон барномаи тарбиявие бошад ки фарз кардем ки ҳамин ҷавононро аз ҳатто агар хато накунам аз боғчаи кӯдакона тарбия карда шавад ки худи онҳо бе ягон маҷбурӣ, бе ягон фишор худи онҳо раванд хизмати модар ватанро аҷо кунанд. ҳозира ки бачаҳо хизмат мекунанд ку дар давраи мо хеле гӯгим бози лагерай мегӯянд ки ҳар як мард ҳамон вақт марди ҳақиқӣ мешавад ки вай ҳамин лаҳзаи ҳаётро аз сар гузаронад, яъне ки лаҳзаи сарбозиро. Мехоҳам ки фарзандони ман низ мардони шоиста бошанд, дар оянда ватани худ, модари худ, хонаводаи худро ба ҳимоя кардан омода бошанд ва дар лаҳзаҳои худо нишон надиҳад, лекин дар лаҳзаҳое ки заруранд ба ватан, ба модар, ба пои худ истод шуда ватани худ, модари худро ҳимоя карда тавонанд.